дуруд ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. имрӯз хабарҳои ҷолибтарини олами варзишро Фирдавси Хурсанд бароятон мехонад. рафтем. хабарҳои нав дар соли нав. мардум Азар ба Челси бармегардад. ин дар ҳолест ки дастаи лондонӣ аз табаддулоти курсии сармураббигӣ хушбахту Азар аз омаданаш ба Мадрид пушаймон аст. ҳарчанд то ҳол арақи ҷабини Азарро дар бозиҳои Реал камтар дидаем. хулас пойгоҳи хабарии Defensa Central бо нашри як иттилоъ мухлисони Реалу Челсиро ҳайрон кард. гуфта мешавад ки Челси хостори баргардонидани яке аз беҳтарин футболбозони таърихи бошгоҳаш аст. новобаста аз он ки Азар ҳоло бадтарин марҳилаи варзишиашро паси сар мекунаду нобарорӣ ва осеби дурударозе ӯро дунболагир аст, ҳамоно барои дастаи Челси ин аҳамияте надорад. дар ин радиф дастаи Челси мехоҳад бо он ки ҳоло Азар ба пуррагӣ дастаро кӯмак карда наметавонад, бо нархи гарон не, балки маблағи 40-50 миллион евро ӯро харидорӣ намояд. хулас Челси барои овардани белгиягӣ ба куллӣ омода аст ва гап сари дастаи шоҳона меравад ки Переси тоҷир моли ба беш аз 100 миллион евро харидаи худро бо нархи 40 ё 50 миллион евро мефурӯшад ё на. ана гап дар куҷост? агар умед доред ки Перес бо чунин нарх Азарро мефурӯшад, иштибоҳ мекунед, чун ӯ барои пул шуда бо яке аз беҳтарин футболбози дунё Криштиану Роналду хайрбод гуфта буд. Камару Усман, чемпиони UFC дар вазни нимиёна ки нисбати Ҳабиб Нурмагомедов эҳтироми махсус дорад, дар мавриди баргашти доғистонӣ ва рақобат миёни онҳо ҳарф зад. онҳое ки рақобатҳои UFC-ро пайгирӣ мекунанд медонанд ки Усман ҳеҷ гоҳ хостори рақобат бо Ҳабиб набуд, чун якум вазнҳо фарқ доранд, дуюм эҳтиром ки дар UFC махсусан миёни дастаҳо ин чиз ба дараҷаи аъло риоя карда мешавад. вале дар як барномаи телевизионӣ аз ӯ маҳз дар ҳамин маврид пурсиданд ки гуфт: ман гуфта наметавонам ки ин рақобате ҳаст ки ман орзуяшро мекунам. мо бо Ҳабиб муносибати бародарона дорем ва аксарияти вақт бо ҳам суҳбат мекунем. агар ки замоне баргардаду хостори рақобат бо ман бошад, ман ҳамуро дастгирӣ мекунам ва боварӣ дорам ки рақобати мо яке аз беҳтарин рақобатҳои UFC мешавад. аммо як бор дигар мегӯям ки ман майли рақобат бо Ҳабибро надорам, гуфтааст Камар Усман. инро мегӯянд дӯстро аз пул боло гузоштан. ахиран Марсело ҳам барои Реал нодаркор шуд. чархи фалакро бинед ки ба мо чиро нишон медиҳад. Марсело мегуфт агар иҷоза бошад ман дар Реал то охирин нафас мубориза мебарам, вале иҷоза набудааст. хулас барои аввалин бор дастаи шоҳона Марселоро ба рӯйхати бозигарони ба қавле фурӯшӣ ҷой дод. ин дар ҳолест ки мавқеи ӯро, яъне ҷониби чапи хати дифои дастаро Зидан ба Ферланд Менди боварӣ кардааст ва бразилӣ феълан зиёди вақти худро дар курсии эҳтиётӣ мегузаронад. Флорентино Перес мехоҳад ҳамин тобистон, яъне пеш аз муҳлати шартномаи бразилӣ ӯро ба фурӯш гузорад, то соли оянда баъди хотимаи шартнома ӯро ройгон нафурӯшад. пойгоҳи машҳури Трансфермаркт нархи Марселоро дар бозори хариду фурӯш ба 10 миллион евро баробар кардааст. ҳоло барои ин бозингар ҳеҷ як дастаи аврупоӣ забон накушодааст, вале мутмаинам ки Марселои ба қавле пиршуда авлотар аз 80% футболбозони ҷавон аст. аз ин рӯ ман 100% баронам ки ӯ фаъолияти худро дар топ дастаи дигари аврупоӣ идома медиҳад, на дар MLS-у, на дар фазои пур аз пули чемпионати Хитой. тиҷорати рақобатҳои UFC ба наздикии ҳангомаи дигарро ба мо шумо нишон медиҳад ки ба қавле инашро ҳеҷ гоҳ надида будед. Пейҷ Ван размгарзани собиқи UFC ки яке аз зеботарин размгархонумҳои UFC ба ҳисоб мерафт, чанд вақт пеш аз ташкилоти размии UFC рафт ва бо ширкати размие шартнома баст ки он ҷо бидуни дастпӯш рақобат мекунанд, яъне мушти ҳақиқии бидуни дастпӯшак. ҳоло ӯ дар доираи ташкилоти размии наваш ягон рақобат нагузаронидааст, аммо аз ҷониби Майк Перри, размгари феълии ташкилоти UFC, ба рақобат даъват гардид. шумо фаҳмидед чӣ гап аст? Майк Перри содатар карда гӯем мард аст ва занеро барои рақобат даъват намудааст ва онам бо қоидаҳое ки ташкилоти Ван дорад, яъне бидуни дастпӯш мо рақобат миёни марду занро хоҳем дид. аҷибии кор дар ин аст ки зан не, балки мард занро ба разм даъват кардааст. Майк Перри дар саҳифаи твиттери худ навиштааст ки ман Ван Зантро ба рақобат барои 250 000 евро даъват кардам. дар акси ҳол таваккал лозим нест, гуфтааст Майк Перри. яке аз қоидаҳои мардӣ ин ба сари хонуме даст набардоштан аст. аммо вақте гап сари ким чанд ҳазор пул меравад, ягон фикр мекунем.
раҳбарияти мамлакати олмон дар даври якашниҳоии лигаи чемпионҳо бозигарони дастаи ливерпулро иҷоза намедиҳанд ки ба замини онҳо қадам монанд. магар юрген клопи олмониро низ иҷоза нест ки наздикони худро хабар бигирад. ин ба он сабаб аст ки ҳукуматдорони олмон ба хотири пешгирии мавҷи вируси корона то 17 феврал марзҳоро бастаанд ва бозӣ миёни ливерпулу лейпсиг қарор аст рӯзи 16 феврал баргузор шавад. барои вайрон накардани қарорҳои ҳукумати мамлакати олмон мерсисайдиҳо наметавонанд то марзи ин мамлакатро убур намоянд. акнун роҳи ҳалро ҷустан лозим аст ки чӣ кор бояд кард. пойгоҳи иттилоотии ESPN бо нашри хабаре ба Ассотсиатсияи футболи Аврупо пешниҳод намудааст ки мизбони ин рақобатро иваз намоянд, ҳама масъалаҳо ҳал мегарданд. яъне бозии аввали ин дастаҳо қарор буд дар майдони Лейпциг баргузор шавад. пойгоҳи хабарӣ бар он назар аст ки бозии аввал дар Ливерпул сурат гирад ва баъде ки марзҳо боз шуд, бозии дуюм дар майдони Red Bull Arena баргузор гардад. пешниҳоди хуб, вале УЕФА то ҳол дар ин маврид қарори худро набаровардааст. дастаи Ювентус ба хулосае омад ки муҳлати шартномаи бозигари португалӣ Криштиану Роналдуро барои 1 соли дигар тамдид намояд. ин дар ҳоле аст ки шартномаи феълии Роналду то тобистони соли 2022 эътибор дорад ва шефҳои бошгоҳи Туринӣ бар он боваранд ки Криштиану Роналду ҳатто дар 38 солагиаш барои ин даста натиҷаовар аст. дирӯз Роналдо аз 36-умин соли умраш истиқбол гирифту Ювентус шартномаи ӯро то соли 2023 тамдид намуд. ҳамон хеле бозӣ кардан дар ко ки аз даст надиҳандад. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.